ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи саиди ҷумъаро барои якояки шумо муборакбод мегӯям ва дуо мекунем дар ин рӯзи беҳтарин ки тамоми бародарое ки дур аз ватан ҳастанд пеш аз ҳама саломатии хуб ва бо дасти пур ба назди падару модар баргаштанро барои якояки онҳо насиб гардонад. навора то охира тамошо кунед. боварӣ дорам ки мошинои имрӯза барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. саломат ва зинда бошед. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. солона ҳамагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. ина мерседес бародаро 95 сол объёмаш dvd. Тонировкаш чанд хай дига ака? 10 моҳ дига тонировка дошта, шампанский свет. Як тамошо мекунем. چند تا گفته شاکا 55 تا میگه با معامله میشوه. ماشین که این هولدسه میتونید تاریخی الف کردید خریداری نامین باردارو. اینا مرسدس باردارو 94 سال объёмаш DVD сечка. ҳоли мошин тайёр кардагиай, дополнительный буфер, тонировка, диска, ҳама ҷиҳатай. беяд мошинчаи хишро тамошо кунед. кожаный салон. тонировка чанд қай дига ака? 5 моҳ дига тонировка дошта. газ евро чорам дора? дарои ақибаш ручной. дарои пеш электропакет, коробкаш механик. ҳамаш кувват кардагиай, не дур мегирам бинед чӣ хел мошинчаи хишрӯай. چند تا گفته شاکا؟ 80 تا با معامله میشوند؟ نامروش خطی؟ نامروش خطی؟ نامرو تمام که؟ 906 13 26 26 مرامت زنگ زنه کده خطیش معامله کنین. ماشینچای بهترین تیار کردگی. ماشینی که این حال دسته مردارا میتونین تاریخی الف کردید خریداری نمایین. ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо чӣ хеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародару
тамоми молҳои ороиширо ай мошинаро дорем. Чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошина бигем ҳаст, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошинаро яъне базеб мекунанд ҳаст. ҳатто даставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед даставка кунед ва даставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ман дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазин ахшо сиёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Hyundai Avante соли 2014 вагонаи бародаро Европа, объем 1.6, свеча хахмон дестем. Маромат салон сиё, автомат. Поли наворот ама наворотш кор мекунад. ва инчунин мошинаро шумо метавонед бародарҷоно тариқи алиф кредит хариду намоед. барои мошинаро бо кредит харидан шумо аввал алифда муроҷиат намоед. алиф баъд барои шуморо бештар маълумот метиҳанд чӣ хел кредит хари гирифтан дар кор мошинаро. нархиш 135 000 сомони мошина. номеро кара мемонам, занг мезанед, бештар шумо да бо маълумот метиҳам. хоб 101 18 18. ина ваз 2110 бародаро 2007 яка 2007 яга 616 объемш советский ями молодежненько дагер сидельниго маш нормальный самбуфер. солиш 2013 сол 4 та балони нав, як сола ҳуҷҷат, моториш 2.4, бензини холӣ, мошин умуман гаштагӣ нест, як сола ҳуҷҷат, состоянии вагон. боз ина салонша сиёмка мекунем бинед. ина салонаш дай содаем, ҳама салон скаменко кожай. чхел дай содаем, ҳар чор даро электропакет, мултирул дора, задни камера монитор, коробка автоматика ҳай. нархш чанд хака? 180 000 бо муомила дора. мои мошина шумо метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. номерошон 900 08 75 97 метавонед занг занед бо муомила кунед. RAV4 солиш 2011 Европа, моториш 2.4,
4 та балони нав, диско, галстук архичан, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола ҳуҷҷат тайинировка. Боз на салонша сиёнка мекунем бинен. Мошин састани вагон умуман гаштагӣ нест. Бензин хӯли мотор на. Ин салонаш. Чайлдаш додаем ҳар чори даро электропакет, мултирул дора, задни камера монитор, коробка автоматика ҳай. Нархш чанд қадака? 70,000 бо муомила дора. Нест ака номеротон. Нест. 900 08 75 97 метонен занг занем бу муомила кунем. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия, яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.